Брат, вы зайдите, напишите, пожалуйста. Хорошо. Хеле бачаҳо хуб ҳастед, тинҷи кӯракотон хубанд. Я бисмиллаҳ зур омадем. Хеле бародарони қанд, бародарони нарм, бародарони шердил. Имрӯз 7 моҳи 00 шид, яъне ки мӯҳи мана часпондаам. Дар тӯли 7 моҳ ин мӯҳои сари ман дурусттараш ки ин мӯи саре ки дида истода, ин уҷи 4 моҳа шид. Яъне ки аммо дар ҳамин 7 моҳ, алҳамдулилло, мӯи сари ба ин чунин дараҷа расид. Алайкумуссалом ва раҳмати Худо. Қарор дорем дар ширкати Оғозмед ҳамроҳи бародарон, хоҳарон ва шахсони кал. Ба он хотир, дӯстон, рақаме ки дар рӯи экран закрепить кардам, 904 604 85 70, номрои ҳамин ширкати Оғозмедам. Алайкумуссалом ва раҳматуллоҳ. Аз шумо хоҳиш мекунам, бародаро, имрӯз эфири мо хеле ҷиддӣ аст. Ҳамин шахсе ҳозир ман надида истодӣ, дар рӯи экран ду бор бизан. Шахсе ки баъд эфира мебинӣ, баъд ҳамҷа ҷои лайке лайк, ҳозир дар рӯи экран ду бор бизан. Нархҳош, бародари азиз, аз 70 000 то 140 000 аст. Аз 70 000-и ирсӣ то 140 000. Аввал ахирш Аллоҳ. Боз мегӯм, ки ҳамин ҳолате ки меои ҷарроҳӣ мекунӣ, доруҳоша дар вақтш мехӯрӣ, плазмаш ҳар моҳа як бора бай мекунӣ, ман худам гарантия медиҳам. Хуб, агар ки набуромад, бародар, ман чӣ кор мекунам? Суми шуморо барг мегардонам. Лайк, ҳазрати Аллоҳ баракат диҳад. Дар рӯи экран ду бор бизанед, то чӣ кор кунад, то ҳамин чӣ шава, паҳн шава. Аллоҳ баракатон диҳад. Кадме ки мехоҳӣ, ягон савол дорӣ ё сарта нишон доданӣ, ё ки мехоҳӣ ягон гап хидмат дорӣ, эфир қатъӣ ё эфирам буромади, камерата махам кардӣ, ҳозир ман ссылкаша дар Телеграм мепартом, дар Телеграм бироед, суҳбат кунем. Бачаҳо, ҳамҷа қариб 30-40 нафаре, беҳтарам набиси, дар рӯи экран ду бор бизанед. Хуб, лайкмонӣ ҳаст. Ҳамроҳи бародаро ки қарор дорам, ине Кемал бародар. Ассаламу алейкум. Лайк, money, лайк, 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 лайк. Когда я захожу, всегда лайк спрашиваю почему-то, брат. Ну, они, которые не знают, чтобы лайк это эфира распространяет по всей Да, просто внутри YouTube. Экрана вот так два раза делайте. Как вы, братья? Все хорошо, как здоровье у вас? Бабой ходжи, мой сар, час, что говорит? Говорит, ты поставил волос. Я другой человек стал, уже готов он, Да. короче, ко второму женитьбе. А? Нет, Только это сейчас зубы остался, Бабаджону поставим, иншаллах, Зубы скоро. обещали еще. Тот день доктор сказал, чтобы в течение один час я тебя делаю, только съемка принесли. Да? Он сказал, да. Не, ты когда позавчера приехал сам? Вчера здесь был, после вчера был здесь, А, тот день был здесь. Все, КТ сделал? Все, КТ сегодня пойдешь, сделаешь, нам скинешь. А, здесь написано, записали, чтобы почему Гепатит Б не гепатит делается. Почему не делается, вопрос. Это ему это будет страшно, и нам будет страшно, поэтому лучше не надо. Потому что это, во-первых, вам можно вот этот болезнь, как сказать, заразить наших врачов, наших медсестр. Просто ваша кровь, если куда-то попадет, открытые раны к нашим медперсоналу, и все, они тоже гепатит Б тоже будет болеть. Поэтому в таких случаях стараемся не делать. Правильно? А. А. Говорит, а скидка делаете, я приду. Кто-то написал, брат, скидку делаете? Да, лабай, салом алейкум, ака. Алейкум. Алейкум салом ва раҳматуллоҳ. Шукр, ака, хуб ҳастед, тинҷӣ? Як савол доштум худуда. Лабай, ака. Подмосковьеро дидим, Подольскта як кафе боша, ошхона боша, хеле дуромадан, бачаҳоро лағатак кардан, диди амура? Лич будан, урён будан? Не. Просто ҳамон шахсое ки таношу личан, ҳаморо мегӯй? Хов менабашка ҳама. Не, я се рӯз шид, як кафе дуромадан, ҳамаро ҷазирбор кардан, бачаҳоро фурӯ задан дар ҳамуҷа. Ман я надидам, фақат чия дидам, бародарҷон. Лабай? Не, якеро мепурсам, амира, ман вақта чӣ ба ҳамин савола худо додам? Ҳамун одаморо кирой кардай, как будто. Гуфтам, ман гуфтам, ку ман ай худут пурсум. Кирой кардай? Ҳамун полисора как будто ки худут рой кардай. Ҳамун кафеи ошхонаи долия надоданд, барои ҳамин агора рой кардай. Хуб, савол беҳтарин саволай, бародарҷон. Ман номта намепурсам, ҷота намепурсам. Сину сол чандай? 36, 38, 28, 28. Ина логичный фигур ки на русский общинаш шефаш язнамай, на ФСБш язнамай, на Путин язнамай. Ман ягон зотшо намешносам. Одам ба чӣ қадар паст, бадбахту, бехудову лаънатӣ мешавад, ки миллати худша, давлати худша, як тоҷики худша фурӯша. Худтон ҳамин сарос ё и таҳмат дар ҳаққи мо. Бародар, связаш заифай. Не, фаҳмидум, фаҳмидум. Ман нагуфтаистам, ки ту фурӯхтӣ. Гуфтам, ман ай худат мепурсум. Хай, ҳеҷ гуфта намешава охи. Не, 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 бародарҷон, ин чизо таҳматанд дар ҳаққи мо. Инҳо аз мо хеле дуранд дар ин масъалаҳо. Ин чизоро аз сарту дур кунем, бародаро. Ман миннат намекунам, ман тонум кӯмак мекунам, натонум залал ман намерасонам. Барори кош муда. Алло баракатон тия, бародарҷон. Ман ай бачаҳое ки лич буданд, урён дар интернетҳо паҳн кардан, ва ё шаҳрвандони Тоҷикистон набуданд, ва ё шаҳрвандони Қирғизистон буданд, яъне ки як бигем ҷои ҳамоми қирғизо худшон буд, дар ҳамун ҷа дурмадан тамоми қирғизоро. Ҳозир бигем шикор дар болои қирғиз, узбек, тоҷик дар ҳама рафта истодай, дар ҳамун ҷа медуроянд, ҳамаша мешкананд, медуроянд. Яъне ки ин ва ё чӣ кор буданд, чӣ буданд, ва ё ҳамаш қирғиз буданд, ягон муҳоҷири тоҷик дар байни ваё набуд. Аммо ман аз ин сухан гуфтанием, ки бачаҳо эҳтиёт кунед, ҳуҷҷатотонро соз кунед, дар ҳамин баъзе корҳо якбора наре. Хуб, саломату сарбаланд бошед. Хуб, акаҷон, худо хайртон тиҳад. Бародари азиз, хоҳиш мекунам, дар рӯи ҳамин экран ду бор бизанед, то лайк шава, одам бисёртар биро. Алло баракати, акаҷон, хуш омадед. Ана бародари ҳамин хеле ҳамин бародар, чӣ сомнение, чӣ мушкиле, саволе дорӣ, хоҳиш мекунем, бидроед дар эфир суҳбат кунем. Алло баракатон тиҳад. Масъалаи мӯи сар, алҳамдулилла, не, бародар, у вас один этап или два? Второй этап. Второй этап, да? Бачаҳо, ман я нишон метим ширкати Оғузмед, алҳамдулилло, инаҳа. Я голову показывай, брат. Ина, чуть-чуть сюда, брат. Один этап здесь был, да, у вас первый? А первый этап здесь, второй этап тут. Ина бародаро, ба круг кардани ҷоҳое ки накардани ҷоҳора, яъне кардагиан. Ки Файзи Раштӣ, дароз суҳбат кунем, бародар. Файзи Раштӣ, дар телеграми Бобоҷон 88 будро, ссылкаи ҳамин эфира партофтам, будро суҳбат кунем. Ина ширкати Оғузмед, ина калони ширкат аст, акай Кемал, бародаро. Алҳамдулиллоҳ, ҷарроҳӣ рафта истодааст. Ина Оғузмед. Мо ҳар як сухане кардем, аввал охирш Аллоҳ дар чӣ. Мо дар телеграми Бобоҷон 88 бизанед, ҳамин телеграм поиск, поиск бизанед, Бобоҷон 88 бизанед, 2300 ё 400 подписчик дорам. Охирун ссылкара бинед, ҳамун ссылка ман равон кардагиам. Чира, дар эфир ссылкара. Ман чӣ кор мекунам? Ҳозир ҷарроҳӣ рафтааст, баъдтарак форма мепӯшем, медурам дар ҷарроҳӣ, бародаро, бибинед. Ака ҳоҷи Бобоҷон, номеро дар корам насод, ҳамин мӯи сар суҳбат кунед. Бародар Сергей Андрей, ина дар ин поён номро 904 604 85 70 Оғузмед нависагия ку, пересадка волос. Дар ҳамин занг бизан, қатшон суҳбат кун. Кадмет изо мекашед, метавонед сурат бигиред, партоед. Омадӣ нест? Сафаров Ильяс. Алейкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ, бародар. Рӯзи акай Бобоҷон, хубӣ? Коро хуба? Чӣ гар, акаҷон, гӯш мекунам, бародар. Ман ҳам як гуфтанем, мӯи сарам камтар пешиш кама. Иам 140 ҳазора, яка. Не, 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 нигаҳ кун, вобаста ба ҳамун сотиқ мегӯем ё гектари лиси сар мешавад, бародар. Фаҳмо, фаҳмо. Яка да кадом метро? Метро Некрасовкарам дорам, Беларускам дорам. Дар шаҳри Казан, дар шаҳри Уфа, дар Санкт Петербург, дар шаҳри Дубай ва Ӯзбекистон. Ҳамаш як ширкат, аммо ҳама ҳамин. Ҳамин Москва дума, ма да метро чи, о, метро Казан чӣ мегам, Беларусский дум, ҳамин ҷода доран юра, ма ака? Не, дар ҳамун Беларусский доранд. Дар ин рақамҳо бизан, дар поён навиштагианд. Ҳоли меомагани, ака, раҳмати калон. Дар ҳамун рақамҳои поён навис, адресшо мепартон, бура, консултатсияш бепул, акаҷон. Гап нест, ака, раҳмат. Алло баракатон диҳад. Хуб, акаҷон, нишон дод. Хело хайр. Ойҷон, ҳамун мӯи сар мечаспонанд, ранги сардон ягон зарар намерасонад? Не, не, бародарҷон, намерасонад. Аз худ мегиранд, дар худ мемонанд, бародаро. Аз дидгоҳи ислом иҷозате дар ҳолате ки ба сабабҳои гуногун рехта бошанд. Ки хайр муҳоҷир, салому алайкум. Наомадаем, касе омадааст, бардоште. Абдулло эфир дар Абдулло, дар ҳамин телеграми Бобоҷон 88 айку, Бобоҷон 82 400 подписчик дорам. Дар ҳамаи бизане, бидроe, дар ҳамҷа охирун ссылкара бинед, дар ҳамун ссылка бизанед, ҷа ман қабул кунам. Мӯ начаспонӣ зарар дорад, на дем намешавад? Ҳо, бача, шупташ. Агарам дем намешудем, мо дем намешудем. Ман аввал худам часпондум, бародаро, баъд ина шуморо даъват кардам. Результат чӣ? Чӣ қадар одам часпондааст, ҳама ҳамин одамо мегӯ, ба гуфти шумо дем намешаванд. Бачаҳо, ҳаминҷа 100 нафаре, хоҳиш мекунам, миннат намекунам, ба хотири Худо, моро ҳаракат дорем дастгир кунем. Мана дида истоди, дар рӯи ҳамин телефон ду бор бизан, лайк мешавад, то одам бисёртар бидрояд. Ба гуфти лаҳзаҳои гуворо ба сотиқиш кор надоранд ё ба ҳосилиш кор доранд? Ба ҳамон хотир биёед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ, ҳоҷӣ, чӣ тари скидка доранд? Ай мара 120 000 гуфт. Шуморо чанд ҳазор гуфт? Як бор дига навис. Барои чӣ мара 120 000 гуфтӣ, 140 000 гуфтӣ? 140 000, яъне ки аз номи Бобоҷон 88 гап зани, албатта автоматик шуморо 20 ҳазори скидка мекунанд. Чикриё тамом шида, намедонам, Абдулло, ҳамун рақамҳоро занг бизанед. Ӯ чикриё аз ман нест, ман чикрифурӯш нестам. Албатта, бародаромам, ба хотири Худо дастгиришо кардам. Чикриву ғурову ҳами хеле будан. Хай, чикри алафи баҳорӣ аст, барои шахсое аст, ки чикор мекунанд, ватан чанд сол шуда нарафтиян, нахӯрдиян, ё ки рафтиян ватан, вақти чикриё гузаштагия. Ҳеҷ алафи баҳора ҳеҷ гап надорад. Савдо бизнес, ҳамас бизнес. Як кас лоқ мепӯшад, як кас чикрӣ мепӯшад, як кас носки мепӯшад. Салому алайкум. Боша, мӯи сара чӣ кор мекунӣ? Саломатӣ боша. Бале, бале, баъзе одам саломатӣ дора, намехоҳад мӯи сар. Ин ихтиёри банда ҳаст, ихтиёри банда аст. Метавонӣ мӯ часпонӣ, мехоҳӣ начаспонӣ. Красиво, и только так приятно направить на. Хоб, ҷурай бобои қанд ку? Бобои қанд намедонам. Ҳоҷӣ, салому алайкум. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи баракату. Хуб, чикриё бераҳм, чикриёро бераҳм. Лангари ку? Лангари намедонам, дар ҳам Москва. Салому алайкум. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи баракату. Налатӣ, дар ҳаҷ ту ҳақорат кардӣ. Ман аслан ку дар ҳаҷ, дар даруни хонаи Худо ҳақорат накардам, дур аз ҳарам будам, ҳақорат кардам ва ба гуноҳи худаш хубаш кардам. Хуб, ин номи бачаҳои Сергей Пасад. Салому алайкум, бачаҳо. Созиш Ашур, Ашур кия? Чанд сол меиста, агар часпонӣ? Аллоҳ худаш агар умрта дароз кунад, як умра, яъне ки и гарантия як умра дорад. Почему-то у меня 55 написано в. Давай это кто время было. Ҳоҷӣ ҷон, як савол, агар малол нашава, ҳамин ҳусни Худованд ба Худо созӣ кунӣ қубул нест? Албатта ки ҳаст, Парвардигор чӣ хеле меофарад, ҳамун хел то умри мондаи мурдан та ҳамун хелави албатта бояд добавить, яъне бигем иваз накунед, чун ҳаром аст. Вақте дандун меғалтам, мегӯяд бобоҷон дандун табумон, барое ки аммо ин ба сабаб гуноҳ аст, яъне ки ба сабаби дард, ба сабаби удар хӯрдан, ба сабаби лат хӯрдан ғалтид. Туғри? Мӯи сарам ба сабабҳои гуногун, нарасоии витамин, чанд намуд мерезанд. Ҳамия ҷобаҷогузорӣ кардан аз худ да худ ин гуноҳ нест дар ислом, бародарҷони азиз. Хуб, ай ҳоҷи бобоҷон, ман ай номи худат гуфтем 120 000 мон, ака, ман ука сум надоштам, як ёрдам кун ҳоҷӣ ака, 80 таш кун ҳоҷ, ай ойлук. Нигаҳ кунед, шуморо 120 000 гуфтанд, дарав шумо 120 000 насупоред, ҳамая оҳиста оҳиста биспоред. Ин намуд корорам доранд. Ҳозир кадмет ки мехоҳӣ биёй, ман метро Некрасовка биёй, ҳамча иншоалло бо скидка и калонтон мекунам. Шумо гуфтен нархи баланди баландуш аз як не баланди ина ман пресс, яъне шумо ай 70 то 140 ҳазора, аммо скидка мекунем. Ина, ина, ина дидаи соде шумо, ина, ина бародаро, нархномашу ина ҳамин ҷай ай 70 000 то 140 ҳазора. Хуб, бо чӣ кор ту кунам охи? Беҳтарин, раҳмат, миннатдор, саломат бошед. Кадом метро? Метро Некрасовка, инам рақамҳои 904 604 85 70 занг занед, рақамҳо чӣ кор мекунанд? Шуморо занг адреса мегӯянд. Ассалому алайкум, ака, бародар, муд сар сафед шидааст, бачаи 16сола. Мӯи сари сафеда ё сиёҳ карда наметавонанд, бародарҷон. Ҳастанд, краска мекунанд ё шампунҳое ки сиёҳ мекунанд, ҳамаё ҳаст, аммо чӣ ба сафед шида, иша намедонам. Ассалому алайкум, муд сар сафед шуда. Салом ҳоҷӣ. Алайкум салом ва раҳмати Худо. Салому алайкум, ака бобоҷон. Ака, ман дар номери ватсап шумо дар кор. Баъд ватсапи мо, бародари азиз, дар чи аст? Ватсапи мо 93 93 корхона навис, иншоалло баъд суҳбат мекунем. Тоба кардам. Хуб, тоба кардан ки машаалло, одам бояд ҳама вақт тоба кунам хел. Хуб, бародар, ҳами баъди оператсия мӯи сара мечаспонанд, дар чанд рӯз дард мекунад? Дард намекунад, просто дарман мешавад. Ҳамун зермони тиёр кард оператсия, баъди вай дард намекунад. Mayda gelýän 15 berisine. Birinji maýda aldım, kaçyna buly? Birinji maýda. Хуб, апаҷон, мӯи сари бачаам сафед шудааст. Ягон шампун айтак сиёҳ бирор, ака, ҷавоб туй. Шампунҳо дорем. Шампунҳо барои сафед кардан, барои восстановить кардани мӯи сар ҳастанд, албатта. Бобоҷон, сози хуби? Алҳамдулилло, хуб ҳастед, тинҷӣ, коро хубанд? Алҳамдулилло, соз, тинҷ. Ikisini. Bir insofdan tortib. Hı. Aynen, Aynen, başlasın. Номеротон нависин, акаҷон. Номеро дар поён навиштагӣ: 904 604 85 70, бародаро. Алейкум салом ва раҳматуллоҳ. Акаҷон, буҷа расид, тинҷи нази. Пулша ду се бор тақсим дода мешавад? Бале, бале, мешавад. Ҷанобиддин Саидуков. Как дела? Все хорошо у вас? Операция у вас сегодня? Салом алейкум, салом Айсфара. Салом алейкум ва раҳматуллоҳ. Ҳоҷӣ чӣ гап боша? Алҳамдулиллоҳ, хуб тин. Такой цвет нет, конечно. Там не видно просто. Ин рафтум кардум пересадка да ёдат боша, қати як бачаи ӯзбек консултатсия рафта будам. Бале, бале, бале. Сафаров Ильяс, Аллоҳ баракат диҳад. Хай ҳоҷиҷон, Худованд нигаҳбон, рӯзи хуш бош. Саломат бошед, бародари азиз. Чӣ дар кор ҳусни додагии Худованд? Ох, мо ҳусни Худо додагия мо алиш накардем, бародаро. Ба воситаи, яъне ки ба сабабҳои беморӣ рехтани мӯ ҳаваста навидем. Акай ҳоҷӣ, ман ай номи шумо сура гап задум. 106 000 гуфтам, бадтар гуфтам, за скидка ай утаб 70 итаб 2700 через 2 моҳ, хулоса 140. Не, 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 бародар, хато мекунӣ. Амҷа Ғафур нависаги, чӣ нависаги? Шуморо 170, 160 ё ай ҳама сами баланди баландшон. Шумо намедонам кия занг задагӣ. Инами рақамо занг занӣ: 140 000-а, 170, 160, три сифр надоран ё ҳеҷ гоҳ надорам, бародар. Саломат бошӣ. Ба ҳамон хотир, бародаро, инаҳа дар ҳамин поён аст рақамошо, занг бизанед. 140 тарам биган, 20 000 аз номи ман скидка мекунам, бародаро. Хеле гап вуҷуд надорад, шуморо 170, 160 гуфта бошад, ин гапҳо дурӯғанд. Ман шумо намегӯм, дурӯғ мегӯед, аммо шумо намедонем кадом рақама занг задагӣ, дӯсти худо. Сафаров Илёс, саломат бошӣ, бародари қанд, Аллоҳ баракат диҳад. Хоб, номеро мерем, иншоалло. Биёй, бародаро, баъд ҳазир биёй. Консултатсияш бепула, суҳбат мекунанд, одамои хубанд, боз советет метиҳанд, чӣ кор кардан дар кор. Лайк ҳабиги, саломат бошед. Ягон номери дигар занг зана метавонӣ? Наметунам, дӯсти аз номерта аз ёд намедонам. Салому алейкум. Ай, ну битарса, бача, я номерам ги, дамо электронный почта код омаги. Дар ҷои? Да, кор дорӣ. Да электронный почта нигаҳ ки, код омаги, ҳам код авгида картаро ҳуй кунанд. Тез ка, тез ка. Охир бинавис, амта бинавис: 67. 67. 02 47. Барои че намедонам. Хоб, 67. 02 47. Барои чи? 02 47. Хуб, Саидҷон Султонов, бале, реклама мекунем, бародари азиз. Тамом, ҳозир навис, ҳозир, бародар, агар бутуни видеовызов ба ҳозир ба ҳамаи мо занг бизан, мана бугӯ, бобоҷонам пеш, бародар, инҷа Ғафур навистаги, ҷг навистаги, ба ҳамаи ҳозир занг бизан, бугӯ, бобоҷон, ман дар эфир хати гап мезанам. Салому алейкум, ҳама дӯстон, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, агар имконият дошта бошед, ёрдам кунед. Ина Аниса ёрдам пурсида. Ёрдам кунед, дӯстон, барои модари беморам дорам. Дар куҷои Анисаи Кулобӣ навистагӣ, чӣ навистагӣ? Ҳоҷӣ, ассалому алайкум, дандонмон чӣ хеле гап заисти? Хай, чӣ кор кунем, дандон надорам ҳолӣ. Сестра, телефон. Салому алайкум, реклама кардед? Майли, охи биёре, ҳамо съёмкаошо партои, реклама ватсап он номероша ма навиштам. Салому алайкум, он ҳамиҷа чӣ ҳаста? Сестра, звонит. Рақамошо дар поён нависта, ки ҳозир занг бизанед, кадомед ба ман гап занед, занг задам гиред. Ина рақами WhatsApp. Рақами WhatsApp наба. Салому алейкум. Аз номи тоҷик чӣ? Тоҷикони Самарқанд ман мухлиси Аҳмад Зоир ҳастам. Саломат бошӣ. Картам Душанбе си. Салому алейкум, ака Каримухдор. Алейкум салом. Салому алейкум, ака ҷон. Реклама даётед по поводу граница, ака. Граница мо реклама кардаистем, ҳамҷо видеошо мондаистем. Кадми рафтанӣ рафтам ги бародаро, хоҳаро, чикор кунӣ? Ҳуҷҷатотонро соз кунӣ, албатта. Оплату вам удобно сейчас сделать? Оплатить? Нет, потом пройдем. Джамаль останется. Картам Душанбе. Подождите, я буду жить, нет? До конца. А? Нет, просто я хотела уйти пораньше. Вы же все равно я А я договор если во заключаю. время операции я умру. Вы почему такие слова сразу говорите? Я не понимаю. Все равно вот Ладно, ваш паспорт дайте, я договор оформила. мужчина меня сейчас Тогда фотографию можете отправить. Салому алейкум, брат. Боши, Худо нигаҳбон. Саломат бошӣ, Маҳмуд Маҳмадов. Шумо ҷарроҳӣ мекунед, ака? Где прописка есть? Вот эту сторону тоже можно написать или отправить. Но у вас же регистрация же есть. Вот это да. Отправьте. Где Ассалому зарегистрировано. алейкум. Алейкум салом ва баракатуҳ. Алейкум салом ва раҳматуллоҳ. Шукрон. Ну что, сразу надо? Да, сразу. Перед операцией оплачивается, оформляется договор. Регистрация точно надо? Просто у меня Нет, фото нет. если есть, наизусть знаете, просто можно написать. Наизусть надо. Напишите мне по WhatsApp. Салому алейкум, ба пеш. Чӣ гап? Чӣ гап? Ҳама хуб, алҳамдулиллоҳ, хуб тинч. Шукри Парвардигор. Салому алейкум, салому алейкум ва раҳматуллоҳ. Инак, салому алейкум, ҳоҷӣ. Алейкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Аллоҳ муҳоҷир бемор шифо кунад. Омин. Номери WhatsApp ман шуморо скриншот карда мепартом. Рақамҳо дар поён. Ҳоҷӣ Шуҳрат, салому алейкум. Дар поён навиштагиам, бародар, инак рақамҳо ба ҳам WhatsApp шози видеовызов занг бизанед, қатишон суҳбат кунем. Ин ҳозир ки чӣ гара ҳоҷӣ? Ҳоҷӣ, салому алейкум. Мӯи сар часпондан арзон шид? Не, бародар, ҳамун нархшо истодагиай, аммо скидка мекунанд. Подожди, подожди. Ман телефонам эфира звука бизанам надо. Ман ҳақиқат. Кал. Не, не, бетар. Э кал. Ман ака, аз Худо битарс, ман кал нестам. Али бобоҷон. Гӯш кун. Расчёта бигир, ай эфир ай лоч ку биброда иҷа чӣ кунем? Ҳамун код подша туғрӣ кунем. Паролша медонӣ? Парол чия? Пароли ҳамин логини, пароли ҳамин код, код монда, чӣ монда, медонӣ амура? Картара? О. Намедонам, давно буд, бай 2018 19 буд, ман намедонам. Тогда гӯш ку, ҳозир зан, тогда гӯш ку, ҳозир зан ва дар сари нав мекунем. Ва алайкум салом. Наз бародарҷон. Хуб, раҳмат. Шумо хубен? Инҷи. Алҳамдулиллоҳ. Ҳозир зан ва дар сари нав мекуна ҳамура, фаҳмидӣ? Зан ва дар сари нав мекуна, ту биброда, шоби ҳамун код меоя, ту код аз сразу бугудам. Биё, вай код Где-то як ним соат расчёт бигир, ним соат пас именно. Хел чӣ кор дорам? Ман хел бидрому бибром дар ҳамиҷа дига, ту маззат нестай. Э, масалан, му карта ба код иму чӣ кор дора? Вале карта ба коди ту чӣ кор дорад? Код дар почтаи ту меояд, ту маззат нест? Охир ҳамче додаи содимош. Не, ҳамин шарте ма дар ҳамин ҷа бидрому бибром. Ту наметавонӣ ягон телефона бигирӣ занг бизанӣ. Тамом дӯстам, тамом, тамом. Чӣ маззат нест? Рақамаи WhatsApp-та бугӯ. Не, да да 920. Сестра, пиши там бумажка какую-нибудь, пожалуйста. Могу, да, по коду или... Оле сумнати аз он. Э, бародар, сумна спор, оле. Адира, би ранги чиё шиштагӣ, райто шиштагӣ. Як кам тависусна нигаҳ кун. 920, сестра. Дальше. 892. 892. 0108. 0108. Сбербанк. Тамом. Хуб, всё, всё, я вас услышал. Оставь, я потом наберу я. Шумо аз номи ман суҳбат карда будед? Ман гуфтам, ки сразу навиштагӣ ки Хуб. Ман гуфтам бояд донишгоҳ, гуфтам ки ба ҳамон померавад. Хуб. Омадам калам нест. Бале. Гуфтам биём сатия. Алҳамдулилла, всё хорошо. 5000. 5000 сум қабул кард. Нарасида. Сестра, вопрос можно, да? От этого. Ладно, мы тогда без скидку сделаем, пускай они пойдут, подумают, потом скажут, пусть Бабаджан, вот тогда. Как за 2 часа он я ему позвонил, и он, я говорю, да, у вас операция в 5 вечера, можете прийти в 6. Они опоздали. И говорит, сестра, у меня 5000, нет, давайте тогда 5000. У меня вот вчера. Нет, значит, нет, просто. Не могу, да, я потому что максимально сделала вам. Ну, хорошо, просто я не знаю, у меня 4 будет или 5 просто. До 5000 графтов. 4300, 4500, 4600, 5000 у вас может быть. Ай, тоҷикиё, алло, кун, дар ватсапи корхона партоемон, мепартомаш дар телеграм. Ҳозир, як лаҳза, бародаро, ман кия чӣ кун, бачаҳо, ҳозир ман лангари занг бизанем, як лаҳза, бародаро, муаллиш, дӯстои худо.